салом тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза ман ҳамин тавр гулча омода мекунем аз ҳамин матоъ ва тур. ман аллакай матоъро 48 сантиметр бурида омода кардам. ва акнун турро гирифта, матоъро дар дохилаш монда медузем. боқимондаи турро мебурем. ин нигинро дар қисми мобайнаш медузем. гулчаи мо ан ҳамин шаклро гирифт. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ба охир расид. агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. то наворҳои оянда дар амони худо бошед. хайр.